дар ҳамоиши варзишгарони Тоҷикистон бо номи интихоби мо пешвои миллат, роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи миллии олимпӣ, устодони донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ва мураббиёну варзишгарони саршиноси кишвар, донишҷӯёни донишкада ва коллеҷи тарбияи ҷисмонӣ иштирок намуданд. Тамоми варзишгарону масъулини соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиши мамлакат якдилона сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҷонибдорӣ намуда, маҳз ғамхорию заҳматҳои сарвари давлат боис ба рушду инкишофи ватани азиз, пойдорию сулҳу суботи сартосарӣ, баландбардоштани ҳуввияти миллӣ, тарбияи насли наврас, муаррифии миллат дар арсаи ҷаҳонӣ гаштааст. Дар ҷараёни кори ҳамоиш роҳбарияти Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, варзишгарони муваффақи кишвар аз ҷумла қаҳрамони бозиҳои олимпии Рио 2016 гурзандоз Дилшод Назаров ва ҷоизадори бозиҳои олимпии Лондон 2012 мушзан Мавзуна Чорева бо маърузаҳои худ баромад намуданд. Дар навбати худ варзишгарону мураббиёни кишвар таъкид доштанд, ки маҳз сулҳу якдилии мардуми тоҷик ва дастгириҳои бепоёни президенти мамлакатамон буд, ки имрӯзҳо дар сабаби дастовардҳои варзишгарон медалҳои мусобиқоти сатҳи ҷаҳонӣ аз ҷумла бозиҳои олимпӣ, чемпионати ҷаҳону ҷоми ҷаҳон ва ҳазорон сабқатҳои байналмилалии дигар шомил шуда, варзишгарони тоҷик дар бузургтарин мусобиқаҳои варзишии фаъолона ширкат меварзанду Тоҷикистони азизро муаррифӣ менамоянд. Ватан пайванди ногусастании наслҳои дирӯзу имрӯзу фардо, истиқлолият ва ваҳдати комили хонадони ҳар як сокини кишвар мебошад. мо барои ояндаи сарзамини худ бетараф нестем ва дар роҳи тақвияти истиқлолияти ватан ва пойдории сулҳу суботи кишвар саҳми арзандаи худро зери сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат мегузорем. маҳз ғамхориҳои падаронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд, ки имрӯзҳо дар миёни варзишгарон ҷоизаи президентӣ барои ғолибони бозиҳои олимпии, чемпионати ҷаҳону Осиё ва ҷоми ҷаҳону мусобиқоти байналмилалӣ таъсис дода шудааст. ва ин гувоҳи он аст, ки мо дар роҳи меъмори ҷомеаи шаҳрвандӣ қадами устувору дуруст гузоштаем. Чунин ғамхориҳои падаронаи сарвари давлат моро водор менамояд, ки барои муаррифии давлату миллат дар арсаи ҷаҳонӣ ва барои ба даст овардани мақомҳои ифтихорӣ боз ҳам бештар камари ҳиммат хоҳем баст.